ассалому алайкум хандиёрони азиз, шумо дар канали Гуркча нақшакаш мебоша ва дар рӯи экрани шумо бози GTA San Andreas мебоша. Дӯстони азиз, ман ҳозир ба шаҳри Лас Вентурас омадаги ҳастам ва ин шаҳранда ҳеҷ ки признаваться накасос ман ба ва дӯстони азиз, ҳеҷ ки гапи маро гӯш накардест дӯстони азиз. ва якташ ана ҳамин шофёри мошин мебоша. Пускай аҷа фроматра тарбия мекунам. Инҷа биё ахмоқ паданалат, чӣ кор кардести паданалат? Ман ин одамро тарбия мекардам будам, афсус ки одам афот кадаи дӯстони азиз. Ну всё, погнали дӯстони азиз, якумин миссияи Лас Вентурасро сар мекунем дӯстони азиз. Агар дӯстон ба шумо бозиҳои GTA маъқул боша, илтимос ба канал обуна шуда худатона зверски лайкотона зер карда монед. Хайр, погнали. баъди шуда шудани шаҳри Лас Вентурас якуми миссия ҳаминҷа дода мешавад ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем мо уже ба ҳама ҷо расида омадем. ва гап нест калонкаҳо ҳама чиз ҷобаҷо. дӯстони азиз, Лас Вентурас баъди кушода шудан ана ҳамин хонаро ба мо дода мешавад ва шириқ охучаро якта сурат гирифтам ва оғози якум миссия дӯстони азиз. Ин миссия номаш монстр будааст дӯстони азиз. Карочи гап дӯстони азиз, ана ҳамин монстр гуфтаги миссия иҷро мекунем ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ана ҳамин мошини калон, ана ҳамин мошинкати 35 та точка ва рафта гирд зада гашта ба ҳаминҷа омадан дар кор будааст дӯстони азиз. Хайр, якумин точка, вперёд, погнали. дӯстони азиз, албатта ки ин бози GTA San Andreas мебоша ва дар рӯи экрани шумо ман бозӣ кардаистам ва YouTube патофтаги аст. Агар шумо ҳам дар ҳамин бозӣ кардан хоҳед, албатта ки ба комментария нависед ёки ба YouTube поискте чӣ хел карда установка кардани бози GTA San Andreas нависед. худаш видео пайдо мезанад, видеоро дида чӣ хел карда установка карданша фаҳмида мегиред ва бозиро скачат карда чӣ хеле ки ман бозӣ кардаистам, ана ҳамин хел бозӣ кардантон мумкин мебошад. дӯстони азиз, албатта ки ин ба хокиши шумо вобастагӣ дорад. ман касоне ки намехоҳанд маҷбур намекунам ва касоне ки мехоҳанд бозӣ накун намегӯям. خلاص короче, як бори дига такрор мекунам, агар касоне ки ҳамин бозиро гузаронда мехоҳанд, YouTube дар омада ҷои поискаш ба установка кардани бози GTA San Andreas барои Android нависед. албатта ки видео пайдо мезанад, видеоро дида чӣ хел карда установка карданша, айги ҷо гирифтанша дида, яъне ки гузаронданатон мумкин аст. ин бози дар Play Market нест. агар дар Play Market бошад, ёки $7 ёки $5, короче бесплатни нест дӯстони азиз. ман дар Play Market да поиск додаги нестам, чунки медонам ки ин хел бозиҳо дар Play Market намешавад дӯстони азиз. агар ки дар Play Market бошад ҳам ё рекламаш дахоя бисёр мешавад ёки короче як чиз дига мешавад дӯстони азиз. Play Market нормални бозиҳоро просто так намегузорад, ҳама аз паи сум мебоша, аз барои сум кор кардан ё реклама добавид мекунад ё як балои дига мекунад дӯстони азиз. аз ҳамин сабаб ман шумо гуфтаистам ки ба YouTube медарояд установка кардани бози GTA San Andreas барои Android нависед. видео пайдо мезанад, видеоро тамошо мекунад ва дӯстони азиз, установка карданиша ёд гирифта мегиред. всё дӯстони азиз, мо ин миссияро уже всё заканчили мебику тамом кардем ва 5 дақиқа дар мобайнаш уже расида омадем. 5 дақиқа дар мобайнаш омадем ки $3000 ба шоди Карл прогузаронида шуд ва дош ва омада ба мошинча савор мешава ва Лас Вентурас шаҳраша як бор чақ зада мебарем дӯстони азиз. нет, стоп, иҷода якта дига миссия иҷро кунем. короче гап дӯстони азиз, ин одам гуфтааст ки якта фура полностью борошкати рафта заставид карда ба ман диздидан медиҳи гуфтааст ва ман туро нормали пул кати таъмин мекунам. ту рав Карл ва чӣ хеле ки мебинед дӯсти Карл инҷа расида омад ва ба ҳамроҳи Карл мераванд.
блин. Ё. дӯсти Карл, короче ба Карл гуфтааст ки Карл нақшаҳо чӣ хел гуфта ҳамин хел гуфтааст ва Карл гуфтааст ки ин канали гурча нақшакаш мебошад дар ютубе. Албатта ки ин хел не ҳамааш шӯхӣ кардам дӯстон азиз. Ва Карл гуфтааст ки ман наздик мешавам ки сразу ба КамАЗ мечасти ва КамАЗ савор шуда сразу шофёрро ба халокат расонда. Блин. Блин. Фақат ба тарафи дасти чап шофёрро ба ҳалокат расондан дар кор ва КамАЗро манъ кардан дар кор. Хуб, молодец. Давай, ба ҳалокат мерасонем шофёрро. Кыш прям ба асфалт парто. Серьёзно садама шуд дӯстон азиз. Дар инҷа ва шофёр дар рӯи асфалт ховай уже ҷонаш баромад. Мо боро дастгир кардем. Анакнун меравем. Хайр панали мебинем тракторро. Всё понятно, якумин. Ана ҳамин рафт фаромадан дар кор. И дальше ничего не страшно. Ҳаминҷа якта поворот медиҳем. Хеле ки мебинем дӯстон азиз, ман метка задагӣ будам ва ба метка расида омадем. Ана ҳаминҷа якта поворотча додам дар кор. Меткаро мекушем ва всё уже понятно, уже фаҳмо. Дига метка шарт нест. Дальше меравем. дӯстон азиз, ман ин шаҳра хеле ки 5x25 ана ҳамон хел медонам, чунки инҷа шаҳри Сан-Фьеро мебошад ва ман инҷада давно миссия иҷро кардагӣ ҳастам дӯстон азиз. дӯстон азиз, мо худзи КамАЗро ба ҷое ки гуфта буд гаражба зер карда дароварда мондем ва $7000 ба ҷое ки мо ин корро иҷро кардем ба мо гузаронида шуд дӯстон азиз. дӯстони азиз, ба ҳамин видео имрӯза ба охир расид. Хайр саломат бошед.